акнун дӯстон аз қораи осиё ки он ҷо футзали тоҷик бисёр хуб баромад кард, меравем ба Аврупо, он ҷое ки бозиҳои даври ниманиҳои Лигаи Чемпионҳо баргузор мешавад, ки Реал бо Барселона, бубахшед, бо Бавария ва Боруссия Дортмунд бо ПСЖ рақобат мекунад. Акнун шурӯъ мекунем аз классикои футболи аврупоӣ, ки онро Бавария ва Реал бо ҳам бозӣ мекунанд. Бозии аввал дар Альянс Арена доир мешавад, ки мюнхениҳо Реал Мадридро истиқбол мегиранд. Реал яке аз муддаёни асосӣ барои пирӯзӣ дар ин вохӯрӣ дониста мешавад, зеро дар даври гузашта бар ғолиби Лигаи Чемпионҳо ғалаба кард. Манчестер Ситиро дар канор гузошт. Акнун навбати Бавария аст. Дар Мюнхен дилам ба Ҳарри Кейн месӯзад. Бечора англис аз Тоттенхем гурехт, ки соҳиби ҷоиза бишавад, вале дар Мюнхен ҳам наметавонад ҷоизаи ба даст биёрад, ҳарчанд ин ҳамлагар дар 42 бозӣ 42 гол задааст. Хулас, Реал Мадрид, Бавария ки ғалаба мекунад? Ҳатман дар поёни ин видео шумо бинависед. Дидори дуюм миёни дастаҳои футболи Пари Сен-Жермен ва Боруссия Дортмунди Олмон баргузор мешавад. дар ин дидор бешаку шубҳа парижиҳо муддаии асосӣ барои пирӯзӣ маҳсуб меёбанд, ҳарчанд ки дар 6 бозии байни ҳамдигарӣ Боруссия Дортмунд дар майдони худ шикаст нахӯрдааст ва ин як ифтихори зардпӯшонам ба ҳисоб меравад. Килиан Мбаппе ва ҳамдастагонаш дар даври гузашта Барселонаро аз ҳадди роҳашон берун карданд ва акнун навбат ба Боруссия Дортмунд мерасад. Дар Дортмунд ягона нафаре ки дилам барош месӯзад ин Марко Ройс аст. ҳарчанд ин футболбози олмонӣ бисёр талош мекунад, аммо бо Боруссия Дортмунд соҳиби Лигаи Чемпионҳо шуда наметавонад. Хулас ПСЖ Боруссия Дортмунд. Назари шумо дар ин бора чӣ гуна аст? Хайр, то дидорҳои навбатӣ муваффақ бимонед.